ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунен. имшаб дар Олмон турнири Elite MMA Championship 9 баргузор гардид, ки дар он варзигари тоҷик Беҳрӯз Зуҳуров бо рекорди 15.5 дар қафас бо варзигари бразилӣ Пауло Бананада бо рекорди 27.18 вохӯрд. муҳориба дар вазни сабук баргузор гардид ва хеле муҳорибаи дурахшон шуд ва дар сеюм раунд варзигари тоҷик Беҳрӯз Зуҳуров рақиби худро ба нокаути вазнин рой карда 16-ум ғалабаи худро ба даст овард. мо Беҳрӯз Зуҳуров, даста ва ҳамаи шуморо дӯстон табрик мекунем. ҳамчунин имшаб турнири UFC Fight Night баргузор гардид, ки дар муҳорибаи асосии турнир реванш байни ду топови ҷангуари UFC дар вазни нимёна Билол Муҳаммад ва Висенте Люке баргузор гардид. дар якум муҳориба Висенте Билолро дар якум раунд бо тариқи нокаут шикаст дода буд, а реванш боша тамоми 5 раунд идома дод ва дар натиҷа Билол Муҳаммад бо қарори доваро ғалаба ба даст оварда рекорди худро 21-3 кард. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин ғалаба барои Билол Муҳаммад 8-ум ғалабаи пайдарҳам шуд. баъди муҳориба Билол Муҳаммад ба Колби Ковингтон визов дода гуфт ки ман медонам ки UFC ба ман муҳорибаи унвонӣ намедиҳанд, барои ҳамин ба ман Колби Ковингтонро диҳен. ҳамчунин Билол Муҳаммад ғалабаи худро ба мардуми Фаластин бахшид. муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон TG тамошо карда метонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. шаби гузашта президенти AMC Fight Night Камил Гаджиев оиди ҳамкорӣ дар оянда бо варзигари тоҷик Нурулло Алиев фикрашро баён кард. шартномаи мо бо ӯ тамом шуд. ҳаддиақал ягон кас аз тоҷикон занг мезаданд ва мегуфтанд ки биё вохӯрем, аммо ягон кас занг назад. сабаби мухлисони тоҷик маро нодуруст фаҳмидан аён аст. чӣ хеле ки мегӯянд забони русӣ. аоиди Нурулло боша, ӯ ҳамаи чизро фаҳмида маро ва ташкилоти маро танқид кард ва ман фикр мекунам ки ин ҳам ягон проблема нест, ин корро ҳал карда мешавад, гуфтааст Гаджиев. ва дӯстон, журналист аз Гаджиев мепурсад ки оё шумо мехоҳем ки Нурулло ба ташкилоти шумо баргарда, ва Камил Гаджиев чунин ҷавоб дод: ман тамоман оромам. медонӣ, биё гапа рӯйрост гап занем. ҳозир чунон ҷангварон бисёранд ки дар воқеият метавонанд ки дар гирди муҳорибаи худ хайпи калон созанд. аоиди Нурулло боша, ман фикр мекунам ки пеш аз оне ки ӯ ба Fight Night меояд, агар ки ин чиз ба ӯ лозим боша, пас ӯ бояд ки дар назди мухлисон ва дар назди ман ҳамаи корро шарҳ диҳад. барои чунин суханҳояш, вақте ки ту ба ӯ гуфтӣ ки Камил дар ин ҷост, ӯ гуфт ки ман бо ӯ чӣ гап занам, дар ҳоле ки онҳо нисбати ман претензия доштанд, гуфтааст Гаджиев. дӯстон, агар кӯтоҳ карда гӯем, Нурулло ба ташкилоти мо меояд ё не, барои мо фарқ надорад, аммо агар омаданӣ бошад, пас ӯ бояд ки рафтори кардаашро шарҳ диҳад, яъне бахшиш пурсад. шумо дӯстон дар ин бора чӣ фикр доред? шахсан ман фикр мекунам ки Нурулло бояд ки карьераи худро дар дигар ҷо пеш барад. ташкилоти AMC Fight Night барои он шахсоне ҳаст ки ҳадафҳояшон танҳо дар Русия баромад кардан аст. аммо агар ту берун аз Русия, яъне дар ташкилотҳои калони ҷаҳон баромад карданӣ бошӣ, пас AMC Fight Night-ро ҳамчун зинапоя истифода бурда метонӣ то ҳадафи худ расидан. барои ҳамин дар ин ташкилот баромад кардани Нурулло муҳим нест. ана барои ташкилоти AMC Fight Night боша, баромад кардани Нурулло муҳим аст, чунки ӯ мухлиси аз ҳама зиёд дар ин ташкилот дорад. дӯстон, ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонаободу сарбаланд бошен.